мақомоти тоҷик ризоят доданд ки шумораи парвозҳои доими аз тоҷикистон ба дубай ва истанбул зиёд карда шавад чунин иҷозатроистоди ҷумҳурияви мубориза бо коронавирус додааст икром субҳонзода раҳбари авиатсияи шаҳрвандии тоҷикистон дар суҳбат бо аsия pls мегӯяд тасмим шуд ки минбаъд парвоз тариқи хатсайри душанбе дубай душанбе ва душанбе истанбул душанбе на як балки ду маротиба дар ҳафта анҷом шавад парвозҳо аз сӯи ширкати сомoн air fly dubай ва turkishair сурат хоҳанд гирифт дар айни замон аз саргирии парвозҳои дуюмӣ бо русияву чин ва ӯзбекистон то ҳануз дар ҳоли гуфтугӯ қарор доранд